Ассалому алайкум, бародарои ҷон, созои хубен, саломатитон хубай, бародарои ҷон, ҳама каса яктагӣ лайка меҷахем ва подписаться мекунем. Бародарои ҷон, имрӯз 1 май, пагоҳ 2 май, моҳи шарифи Рамазон ҳам тамом мешавад имрӯз ва ид мешавад, иди Рамазон. Ва бародарои ҷон, ба ҳама муборак шавад иди моҳи шарифи Рамазон. Ва гуфтаниам, бародарои ҷон, ки соат 1:12 ба вақти Москва ва 3:12 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл, 1000 рубл 174 сомону 56 тирам, доллар 14, доллар 14 азда, доллар 14, евро 13.29, курси туркӣ 208 лира, курси узбекӣ 156 622 суми узбекӣ. Боқӣ сарбаланд, обод бошед, Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.